мардим ором хок нагуфта, ман худам ором хонестим шаво. Yo, ayas fikri ishq, ayas fikri xona, ayas fikri vatan. Aha, Bunchesto, Respro Ralik. Yo. ма наваз карам задам қадами нава тоҷикистони азиз ма сарбози тайам модаршем нава мо надидем ҷанга шунидем дар бораи ҷанг мора бобоҳомон ҷангидан ҳамчун шеррои бананг дидем нотинҷирада дигар давлато хунрези кишокишӣ нест шидан давлато бечора кӯдак ба ашки чашм таги чанги хокай сари рӯш пури хун чанд рӯз мондай бехирокам сари номус омадем хизмати модар ватан яроқ ба даст гирифтем месупорем ҷону тан мардим ором хов кунем сарбозон нигаҳ доранд саф кашида тан ба тан ранги ма қасам хӯрдан мо метем ҷон монда наметем хоки ватан чандин одамо вафот кард чандин одамо бо ҷон дод барои соҳиби кунем соҳиби истиқлолият бригадаи якум 13483 батальон РТЧ артиллеристо мудофиа мекунем ватан ба дили васе ба дили васе бригадаи якум 13483 батальон РТЧ артиллеристо мудофиа мекунем ватан ба дили васе ба дили васе дем билезитим нака ки имрӯз ғам дорам гап дорам ҷони худамда дилда машрам дорам ҳар як хатои навистаи ма 2 сол сартагиш кард койкадама ба ёда дига кас тира навозиш кард сарбозо меган ишқ чизе нест ки каширанча дил мега бахша я бор аиҷа рафти санча ма солдати обични ты касе бурдай қалба ма миём мекунем хушбахтат ҷоным бовар киралда ишқи ты шикаст марда 2 сол фақат фикр тида ёд мекунем гапоета пеши доми бистинида гуфти вы бовар кардем тида накардем шубҳае э ҷони мо уже хушбахтира гум кардем ман меёвам вақти хидматбаъди 2 соли пира дига намехоҳам ишқта намехоҳам тира бояд мекарди ждатам мегуфтам ихе накуне ки кади корта фикр накарди ма ки солдатам бригадаи якум 13483 батальон РТЧ артиллеристо мудофиа мекунем ватан ба дили васе ба дили васе бригадаи якум 13483 батальон РТЧ артиллеристо мудофиа мекунем ватан ба дили васе ба дили васе